Як рӯз расид ки Фавик бемаслиҳат канала фурӯхт. Ман Фавика як савол додам обши, гуфтам чӣ ба мефурӯшӣ? Грубо говоря, мо мирғ нестем ба оянда. Ба ман ҳамин қагаб гуфтам, типа ӯ қарз када ки сабаби блогерия бас кардани ман парвиз шуда. Фавик тини хеле кади, Фавик тини хеле кади. Ними қасаба буд ки ман Фавика ҳамин гапа гуфтам. Ту худат гуфти ки баъди ман кори нотуғрӣ кардам, баъди кор ман киям, ту худат медонӣ я ман медонам, Алишер медонад, тамом не ки ман ҳамин гапамо дар публика гуфтаг нестем. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз SOFSAVDO кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Салом алейкум бародарон, номи ман Парвиз. Як 3-4 моҳ пеш дар канали TOQI TV дар як апрос монда будем дар сообщества. Касе оиди мо, оиди ҳамин вообще канали мо, оиди любой чи саволи интересен дорад, дар ҳамин комментария нависа гуфта будем 3 моҳ пеш. Мо дар тариқи видео ҷавоб метиҳем. Мутаассифона камтар вазъиятҳо безеб шуд, карантин чен чизе шуд. Обши короче ҳам барномае накардем. Ҳам оли ҳам комментарҳои истодагии интересен, ҳанӯ рости гап камтар темаҳо кӯҳна шуданд. ҳамон хотир ҳози ба вай омадем ки ҳозир ҳам барномае кунем. Я ҳозир 10-15 комментария гирифтагием, ҷудо кардагием. Барномаи оянда апрос мемонем, савол тиҳем, дар саволотон ҷавоб метиҳем. Саволи интересен, мисол 100 таам комментария шава, мумкин 6-7 гирем, максимум 10 таша. ҳамин хотир ҳозир мо хати бачакамо, хати Алишер, Манучер комментари камтарак интерес гирифтагием, ҳамон мо ҷавоб метиҳем. Номи барнома просто ҷавоб дар комментария, номи дар видео хеле ном намемонем. ҳозир якумша мехонам. Камтар охир свето мондагиам, гарма. Реклама нашава. Якум комментария, номи одамай хонам Алишер ё не? Дебион намехонам. Ҳамин дар канали шумо чанд кас кор мекунад? Ядов ту меброя, ядов як каси дигар. Канали TOQI TV да, агар именно канали TOQI TV дар назар дошта бошӣ, 3 касем именно ҳам каналда. Маям Алишер, Манучер монтаж мекунад, видео да пашти нестай, ҳама барнома чӣ барномае ҳастай, ҳам монтаж мекунад. Алишер бисёр озвучка мекунад ва ин видео да камай не ки озвучка мекунад. Барномаи савол ҷавоб дорем, за кадрам савол метиҳад. Иш хайр маем бо Алишерам оз барнома да сар кайса хича нишон додан на. А так за кадрам барнома озвучка да Алишер буд стаф. Обши 3 касем да канали TOQI TV. Канали Варзиш TV дорем, тои спорт дорем, варзиши, шаҳри спортай, да уҷа якта коргар дорем, ма Алишерай, як худаш барнома мекунад ӯ. Бо канали як канали дигар дорем, стендап 100%. уҷадам ӯ ҳам канали аймоя бачакҳои хидмоян. уҷада 2 кас кор мекунад. Обши гирем 5 касем. 3 каналда. Комментария дигари TOQI TV БАТТЛИ Navik ҷонона шумо сиёмка мекунен. Агар шумо кунен чанд рӯз намеброрен. БАТТЛИ именно Navik ҷонона мо ба гардан гирифтагем, мо сиёмкаш мекунем. Бировардан шуд аниқ нестай, лекин батл бояд 100% гузара. Под номи барнома чи ай? Мекунӣ сиёмка? За кулиса меган? Бекстейҷ меган, за кулиса. За кулиса? Батла аниқ мегзаронем, аниқ иншолло сиёмкаш мекунем. Вақти сиёмка шуд ба рӯзша аниқ мекунем. За кулиса меган, уш дар канали TOQI TV мебро, яъне дар батл чӣ хел рафтеста, киё омадагия. Батлда мухлис намедоро, фақат блогера ба даъватнома даъват мекунад ҳар даш. 20 кас фақат блогеро, реперо, касе ки хичон файрод кунанд. ҳавоира мо за кулисами сиёмка мекунем, дар канали TOQI TV мепартоем, ждат кунем. TOQI TV ваъда кардем ки фити Navik ленда мо ташкил мекунем. Чӣ шуд? Я чира ваъда мекунем, не ки намеброрем. Фити Navik ленд рости гап Алишер ба гардан гирифта буд, аниқ мешава. 3-4 моҳ пеш буд. хай проблемаҳои зиндагӣ ҳама ҷо маълум буд ки барои чӣ нашуд. Фид аниқ мешава. Ирӯз пага дар канали Ленд мебро рӯбарои Навику Ленд.
اجازه انیق مبرو و چیزی وعده کرده میکنی ایزونا میکشه یا مردکای کلان ای همین کاراتون شما یگان فایده میگیرین که قختون شهر رو نکنین برین یگان جدا کار کنین مثلا خیلی شما میخوانم خیلی همین کار مقصد باید هر یک آدم وظیفه میخواستگیشه حرمت کنه کارش نقض بینه مقصد همین کاری مایه خیال میکنم کاری آسانه مقصد ممکنه یک آدمو را مهنت میکنن میگه سوال اومده که اگه فایده میبینه نمیبینه فایده نبینیم کار نمیکنیم همین حساب فایده ما 100% کار ما هم سازه خیندم نیست مقصد کاری آسانه ده مقصد ما کار ما میکنیم نمیشه همین شما رو هم برین رنگ اما اکای پرویز یگان چی خیر کنین پودکتا رو در نظر دارن پرویز برادر پرویز قتیمه مقصد او فرمتی وایش هم خیلی که باید در مردم نشانتیه شهر نیست ما خیر و نشانتیم همین حساب فرمتی وای هم خیلی او باید اچوت سپاره برای همون سیامکا میکنه او اما اچوت پچوت نداریم شهر نیست سیامکا کنیم اما خیروی که پرویز میره سیامکاش هم میکنیم از برای خود میره میکنیم و به خاطر پرویز میره همون سیامکا را میکنیم خیال میکنم اول هم خیره سیامکا که ما میره میکنیم و خیره برای ما فاوی کلیپی کامنتاج درباره شما خوندگی یعنی توقی تیوی در برنامه رپتیجی ماریونا میگه که درباره آدمای جواب داد که کانالش فروخ بسیار گفتن فاوی کم چند جدا گفتگیه فاوی کلیپ رو ورد کسانی که دیدگی نیست بسیار دیدگیه جواب در کامنت های نام برنامهش تیپا داره چند کس میبینه هر گپش میگن کانال تا فروختی تو دا سودا واشه مینوساش هم میگن چی گفتنیم خیلی بسیاری هم خیلی فکر میکنن نه که اولی فاوی قدیما کار میکرد آفیس دا بود اولی بلوگری نیتی بس کردن نداشت این کانالش فروختن هم نبود هم 100% بود فاوی مخلصی الدار جرخ فای کسی نمیشناسه نیکش آخری پای در اسیا هم بلوگری هم ریپری مشهوره یک کلیپ کردگی دیست دا کامنتارشکو مقصد فاوی مخلص هموره و با همین تقلید کردگی کلیپ کردگی وقتی قدیما فاوی کار میکرد همین تکستاش نویستگی بود وجه 100% تیار بود کلیپش همین تکستاش مقصد او درباره ما نیست داجه یگام جای زازورش نیست 8 مصرع اولش اکای سعید ال نویستگی و خواهش فاوی کشته یاردم کردگی مقصد این فکر نکنه درباره ما نیست ابد فایرات کنین در برنامه سوال جوابتون اویدی باتلی جانور و ناویک گپ بزنه اکای خسرو هم بگیم قدیما نیست نه که کمانده در نظر دارم نه که پشتی در هفته 2-3 بار میبینم اکای خسرو خبر میگیره میکنیم اکای خسرو باید چند برنامه کنیم خیلی اکای خسرو انیق میکنیم این روز پگاه میبرو در کانال جزد کنیم چند برنامه قطعی ابدا میبرو یک با خودت قطعی همون جانان شناسی بگوش قطعی نویک باتل نکنه که شرمنده میکنه من میرا نمیفهمم کی شرمنده میشن نویک یا که جانان خیلی راست همین آدما بلوگر نیستن بسیار کس همین بلوگری دا باید خیب در کار بلوگر شدی نیتی پول کار کنی هم میکنی پروسا تگ نمیکنی مقصد یا پول کار کسی هم باینده فکر میکنم اگه شرمندگی نیسته نویکم خوشو فکر کرده نشده تیما نویکم با سواده ای هوا کار نمیکنه جانونم خودش گفتگی من برای اول درجه برای خیب دیم درجه برای پول کردستم هرچند اونجا پول کار میکنن این یگان وای نیسته شوی هر نشد کدن شما حق نداریم بگیم توقی تیوی کاری ناتوقی کردن فاوی که گروپتون سر کردن جانون با جاش گرفتن جانون چند ده برنامهش خودش میگه که من با جای فاوی گرفتم فاوی که یا اون کسای گروپ ما توقی تیوی سر نکرده ای حق نداشت اون کس او را سر کنه فاوی وای خودش بود ویبری خودش بود با جای فاوی ما جانون هم نگرفتیم از میفهمونم برای چی فاوی راست گروه باگواره فاوی در گپش نیستاد اون کسی سر نکرده نشد جانون او جانون هم برنامه در تیزر هم خیلی گفتگی نه که برنامه در خیلی نیست جانون شوخ کردگی برای همین اولش لیکن در برنامهش میفهمونه که شما همین گپش دارید من گپ نمیگم مقصد در برنامهش خیلی نیست در تیزرش هم خیلی برنامه جانون همش تماشا کنه گفتگی اکای سعید ایلون رئیس توقی تیویه
акаи Саид як вақто та 1 сол пеш раис мо буд дар дигар ҷо. ҳозир акаи Саид бародарай, ҳамкорай калонтар моя раис мо неста. мақсад дар кори мо лез намекунад, совет метияу хеле дер омаде барвақт хонда чи хел карда намега. Но как бародар совет метия, но раис мо неста. Парвиз чи ба файка тоқтиви сир карди дар барномаи тоҷикон групп мега ки Парвиз мая дига намонда тоқтиви барнома кунам. Фавика ман сир накардам. Фавик худаш чиза прекрасно медона. Чизе ки Фавик дар барномаи тоҷикон групп гуфт, мақсад охири корро нақл кард. гуфт ини хеле шуд охири кор. Лекин нагуфт Парвиз барои чи ҳамин гапа гуфт дар барнома. Нагуфт ки Парвиз чи ба дар барномаи тоҷикон групп Фавик мега ки Парвиз мая гуфт ки ту чи барнома дорӣ дар вай мекунӣ, дар TOQI TV мекунӣ, мақсад группа гавария чи контент дорӣ. Ман ҳамин гапа гуфтум. Лекин Фавик нагуфт ки чи ба ҳамин гапа Парвиз гуфт. Фавик вақти мо айрептиҷи баҳс кардем, мақсад ба пеши обшиток буромадеста будем, Фавик дар ҳамун рептиҷи ростига барномаоша мо мекардем. Фавик чӣ коре мекард? Аймо совет мегирифт, аймо Алишер чӣ хеле кунам, монтаж камера сёмкаша мо мекардам, монтаж Алишер мекард, манучер мекард вақтои бекори дабо. Хулоса ҳар се мо мекардем. Мо буромадеста будем. Фавик мая гуфт ки акаи Парвиз ман шумо ҳурмат мекунам, аз шумо мухтаж шудам, мақсад шумо мерен, ман айдаст ман ҳеҷ намебиё. Агар мо уҷа канали TOQI TV доштем, 6-7 ҳазор подписчик дошт. гуфт мая давай гирен, дар группатон бигирен. ман барои чӣ гапо ёзиб гуфтесам ки Фавик аввали кора нагуфт, охири кора гуфт, ман аввалша дар шумо нақл мекунам. Гуфт мая ба каналтон группатон бигирен, мақсади наман канал ман накушам, каналша фурухта буд, канали наош буд. Вай ами максимум чани TOQI TV дошт ё камтар дошт, 4-5 ҳазор подписчик дошт канали наошда. Мақсад шумо мерен, мақсад ман зиқ мешам, кором мемона ису, мақсад биё ин чиза лично мада гуфт. Мо абеда будем, гуфт ки намеша бигирен мара, мисол ҳарди канала команда мешем, кор мекунем, то охира кор мекунем. ман гуфтам ки ман Алишер совет Алишер қат маслиҳат мекунам, ҷавобшам мегум та Фавик. Но ман против нестам лично, ман гуфтам против нестам, мақсад ту дар канали TOQI TV фоида меёрӣ, зарар не. Ман гуфтам ки Алишер қати маслиҳат мекунам. Алишер қати гуфтам, Алишерам ҳамин фикри мекард. Син даже Фавик гуфт ки мақсад ҳамин туда вигн не, мақсад вигн набоша, биё қати мо команда мешем хай. Баъд Алишер Фавика гуфт Фавик мо ин ҳозир дар команда мегирем, ту плюси реально. Лекин бо пагада он гап нашава ки он кас бага Фавик да оҷа барнома касти ё канал та фурӯшем, хеле коро нашава. Да ин ҳозир маслиҳат, на команда мешем, мақсад айдаст мо ҳамаи кор мебиё бе таъриф, ҳамин чизи фора мо метонем кардам, ҳами 2 касан 3 касан бошем. Гуфт не ака то охира кор мекунем, команда мешем, мақсад ҷавоб метиҳем ки ҳамара мо зур мекунем, командаи зур мешем. хулоса договор 100% буд. Канали Фавик нав буд, пинкода блогерҳо медонанд, реперҳо медонанд ки чӣ хеле даводавош қиндай. Пинкода ҳамун чизе ки YouTube сум мегирӣ, ӯ дер мебиё ҳамун чиз. чӣ хеле даводав кардагем канали Фавик да Алишер мошиниш қатия мумкин 10 бор рафта бошад, намедонам барои пинкод даводав кардага. хулоса пинкода гирифтем. бахшиш як рӯз расид ки Фавик бемаслиҳат канала фурӯхт. учен Алишер шуд дар ҷое буданд ки ҳафтаина набуданд, ман будам фақат дар TOQI TV. омад гуфт ки ман проблема дар ғалтидам, канала фурӯхтум. ман Фавика як савол додам обши, гуфтам чӣ ба мефурӯшӣ? қаҳрим сахтам кард, ҳама гуфтам ки чӣ ба мефурӯшӣ? дар мошини Парвиз будем. гуфт ки ман 4000 қарзорам, ту гап медонӣ мая? гуфт сини ман. ман гуфтам мақсад кредит доред, кредит 1100 сомон ё 1000 сомон плюс минус ҳамин қабд ҳар моҳа метӣ. ман гуфтам биё амира нафурӯш, мақсад кор мекунӣ амира. атак мо метонистем типа ки тура иҷозат надем, барои канали обши буд, ҳамин қадр ки номаш номи Фавик буд, ҳамаша мо мекардем, мисол чизе мекардем я ҷоя мекардем. мақсад 4000 дадем, ҳамин чиза баҳона карди Фавик.
неки ту медонисти ки ҳамун шабу рӯз Алишер 60,000 сомон қарздор буд. Ирӯз плюс гудак дошт. Неки ман фикр накард ки биём канали тоқиро фурӯшум. Ягон кас фикр накард ки ина шикри худо Алишер қарздоша дод. Неки хулоса баъди 10 рӯз омадӣ барои чӣ ман гапа то гуфтум ҳозир бо давом дора гапам. 10 рӯз пас омадӣ даже зиёдтар буд омадӣ офис гуфте ки ма барномаама дига дар TOQI TV мекунам. Ӯе ки ту даже аям пули канала фурӯхти 1000 сомон набурар надоди ки бачаҳо пули офиса гирем мо пули офис ҳамун чиз надоштем. Арендаи офис. Ту даже ҳамун чиза надодӣ. Баъди 10 рӯз фавик офис омадӣ гуфти ки ма контентома дига дар вай мекунам. Дар TOQI TV мекунам. Типа ки канала фурӯхтум ҳеҷ гап не дада шумо фарқиш чӣ мақсад дар як канала кор мекунед. Грубо говоря мо мирғ нестем ба оинда. Ба ман ҳамин ҷавоба гуфтум ки ту чӣ контент дорӣ ки дар TOQI мекарда. Ма қармай гапа гуфтум чанд қайфорас ҳақтум расида буд. Пули ӯ даже моза дар кор набуду, лекин даже наовард ки 1000 сом бигире бачаҳо ақаллан пули аренда бути ма канала 15000 фурӯхтум. Ҳама канали ҳамамон буд. Ба ман ҳамин қагап гуфтум типа ӯ қарз када ки сабаби блогерия бас кардани ма парвиз шуда. А так фавик шоҳидае ки мо дар ягон публика ягон ҷода дар бораи фавик гап задагӣ набудем ки фавик тини хеле кади фавик тини хеле кади. Шиносода гуфтадем чи шиноси буд курси будан тема не ки мо дар публика нагуфтем ранги фавик. Ними қасаба буд ки ма фавика ҳамин гапа гуфтум. Вақте пеш ай гапи ки ман дар барномаи Тоҷикон груп гуфти ки парвиз сабабш ага парвиз ман хеле гуфт пеш ай гапо вади канала фурӯхтан ту дар стаф чи навистаги дар инстаграмаш дар личкаш ту худат гуфти ки вади ман кори нотуғрӣ кардам баъди кор ма киям худат медонӣ я ман медонам Алишер медонад тамом не ки ман гапамо дар публика гуфтаги нестем худат прекрасно дар смс нависти ки бахшиш ман ба оинда инем хеле буромадам инем хелием дар пеши шумо ман изча мо намегем дар публика барои ҳамун то вақте ту нагуфтӣ мо дам назада будем дар публика. Канали 100% стендапҳои зур мекунам. Просмотри кам гирифтааст. Чӣ ба амора дар TOQI TV намекунем? Уҷа просмотрҳои зур мегирад. Бародаро як чиз дига канали 100% канали мояй у бачаҳоям ба одамои мояй Алишеру Илҳом просто контенти нав буд дар ютуби тоҷикӣ ба як хулосае омадем ки ҳамира канали нав кунем дар диринҷа алнараш нашава ҳо просмотри зур мегирифту не ки мо хостем ҳамира канали нав кунем группаи нав ташкил кунем ҳамон хотир дар уҷа кас бардоре ки тамошкадаги неста стендапҳои ҳарди ҳамира стендапҳои зур мекунанд дар ютуби тоҷикӣ неста ягон майда ягон кас кадаги неста мисоб касе тамошкадаги неста дурои стендапҳои Алишеру Илҳома тамошкунем канали 100% силкаш дар описание ё 100% дар поиск зане пайдо мешавад се видеошам буромадаги дурои тамошкунем девонаи бадай хулоса ин реклама неста реально зура мехонем дигариша камтар нерви чит кардам бахшиш Фатидин Аҷамстан ҳозир қайти шумоя Фатидин бародари моя пеш ай блогер шуданаш қатима дар як ҷо хонага лична қатима Алишер қати шинос буд пеш ай блогер шуданаш вақти бахшиш вақти қати рептиҷи да имна рептиҷи да кор мекард худаш дар реп дахл надошт просто видеош ҳамон мекард ҳамонҷа кор мекард қатишон гапошон гирехтагиай Фатидин дар як барномаи TOQI TV ам гуфтагиай дар чанд ҷо гуфтагиай ка доди худоям гуфтагиай ки хулоса ҳардушон ба чӣ проблемаи дига фах кор накарда уҷа ҳамун ҳисоб фахе ки мо мешинохтем фах омад мақсад мо як гуфт ки ма канал шудан дар кораи ма пеш бурдан дар кораи мо имина фаха негуфта наметонистем барои дигароям дари мо ҳуяи любой каса любой чи ёрдам метавонад даст мо биёяд ҳамисоб имина фаха мо негуфта наметонем ҳамисоб фах ҳозир қати моя фах кор мекунанд дар группаи мо неста мисол мебиём мо барномаоша аз хел просто неметием ша любой хел мекунем ша дастгириш мекунем фахамо то чун зур мо омадан фах грубо говоря дар офиси мояю дар группаи TOQI TV нест охирон комментария TOQI TV қати доди худошон 221 су футбол чӣ шуд ё рафтомад қати якай доди худо ҳолиам вайронай футбол қати 221 су қати бачаҳо якай доди худо аниқ меша русша аниқ мекунем ҷош проблема нест русша аниқ мекунем камтар бекор шавем аниқ футбол меша аниқ намедонам бачаҳои 221 су сиёмка мекунанд намекунанд мо сиёмка мекунем каналмода мепартем ҳеч набоша абзорша ё охири результати футбола нишон метиҳем
бачаҳои мо футболист бисёра Алишер, Илҳом чиста футболистан, Акай Саид мекунем да короче бовар дорем мебуремшона ба сифати аъло сёмка мекунем. А дигим гап тага ки ҷавоб да дигим гапш ки қатъи Акай доди худо гапҳои мо нагрехтагия Акай доди худо чӣ ёрда мешава мекунамоя чӣ ёрда мебига ягон вақт любое время мекунем Акай доди худо қади рафта омад дар рӯи миллиона офис мо наздика мерем хабаршо мегирем лично ма да ҳамин Акай доди худо туюм да я ёрдам кардагия ки ҳаётум намеброра раҳмат Акай доди худо барои 15000 сомон барои туюма доданат ин ҳам қачи хулосаи гап ки Акай доди худо қати рафта омад 100% чизе буд набуд дар пеш буд мақсад инамин 10-12 та комментария буд ҳаракат мекунем ҳар ҳафта комментариҳои камтар нормалида ҷудо мекунем ай сипас апрос мемонем дар сообщества мо ҷавоб метиҳем ҳар ҳафта ҳамин вақтода ҷавоб метиҳем. Саломат бошед. Бо шумо буд Парвиз.